City. خب دوستان عزیز در کانال ابونه میشویم، لایک میمونیم و навори навбати моро интизор мешавем дӯстон. хоб айни ҳол мо қарор дорем дар варзобгез дӯстон дар чайфурӯшӣ аст аз тарафи роҳи душанбе заправкаи сороойл пушти шарора дӯстон ана ҳамин тараф роҳ мешавад. 7-10 сотиқ замин ҳозир рафта полни ба навор мегирем дӯстон. тарафи кули душанбе ин тараф мешавад, тарафи душанбе спуска мефуроем, тарафи даст чап пеши заправкаи сороойл. ҳозир рафта полни маълумоташро медиҳем дӯстон. хоб дӯстон ана ҳамин ҷо роҳаш сар мешавад. дар чайфурӯшӣ ана ҳамин аст. 7-10 сотиқ замин. ҳозир рафта аз пеш ба навор мегирем дӯстон то охирша тамошо кунем. дарё, об ва як мостики кардагиан дӯстон барои ана ҳамин дача. ана ҳамин мост аст дӯстон. ана ҳамин дар чайфурӯшӣ аст дӯстон. 7-10 сотиқ замин, 3 та комната отдих, 4 то кат, като дар пеш. хело ҳам манзарааш зебо аст дӯстон. обаш оби равон. ҳозир рафта ба даруни ана ҳамин бино медароем дӯстон, маълумоти пурраро медиҳем. хоб дӯстон ана пеши забор дар чайфурӯшӣ бисмиллаҳи раҳмони раҳим медароем ба даруни ҳавлӣ. хоб роҳи като мешавад дӯстон, лаби баҳр. инҷо як ҳоҷатхона беруна. як водопади калон дӯстон, як бассейни калони дигар. даҳ ба 4 аст ҳамин хел размераш. хоб 7-10 сотиқ гуфтем, зиёдтар аст. ана ҳамон пишти палаткае мебинем дӯстон. дар ана ҳамин территория пуш мешавад. дар он ҷо метавонед як коттеҷи дуошона, инҷо ҷои дамгириаш дӯстон. ҳозир аз ана ҳамин тараф сар мекунем. ина дӯстон як комнатаи отдихаш, ремонт, кресло диван, полаш ламинат. аз се тараф трезаҳо дорад дӯстон. инҷо як балкон, жалузи ва тарафи катҳо.
خب دوستان حاضر رفته با این بینو میگذاریم. در اینجا یک کухня کالون است دوستان. یک کухня کالون. اینجا جای نشست کردگان، اما میتوانید اینجا را جای کухня کنید دوستان. اینجا یک جای سانوزل است دوستان. کالون. Pola škafe. Havli bruchatka do'ston. Dik kamen, fasad. Qoidaviy ast maqsad remontaj. Injo joyi сауна аст дӯстон. дарунаш бошад ҷои парилка, аммо ремонт надорад ва ҷои парилка аст. полни кафел, сантехникӣ ҳамаш кардаган. аз ин тараф ҷои ванна, термикс, кафел. водопад бениҳоят калон аст дӯстон. аз пеш ба навор мегирем. бассейнам калон аст. ҳозир рафта дӯстон катҳоро ба навор мегирем. баъдан номерои соҳибхонаро мемонем. маълумоти пурраро хуб соҳибхона медиҳад. чор то кат гуфтем дӯстон. ана яктоаш якчанд намуд мотор барои об, свет проблема нест дӯстон. ҳамаш ҳаст. хело ҳам арча зиёд аст. дуюм кат. дутоаш ана ҳамин хел аст дӯстон. ана ҳамун балконе ки дидем. чор ростаки ошхона мешавад дӯстон. ҷои якчанд намуд дедонҳо, як ду се намуд. ва ин тараф ҷои дегҳо дӯстон. дӯстон ба санг бардоштагиан мақсад полаш бручатка. расм каршидагиан мақсад бисёр коро кардагиан. дар ин ҷо дарахтҳои бисёрам зебо аст. обу ҳавояш тоза, соф, манзараи зебо. ҳозир аз болои ана ҳамин кат ба навор мегирем. оби равон мостам гуфтем ки документ дорад ва дачарам документҳояш ҳамаш 100% аст. ягон камбудӣ надорад дӯстон.
ҳозир рафта дӯстон ҳамон замине ки барои як ду ошёнае ки расшод гирифтагиянд ҳамонро ба навор мегирем. баъдан номерои соҳибхона нарху навои ин дачаро гап мезанем дӯстон. оби ҷубойра ҳаст. як чанд то бочкаам ҳаст дӯстон барои об запас. дӯстон ана ҳамин замин аст. خب ҳамаи маълумоташро додем дӯстон. як бор дигар такрор мекунем ки дачаи фурӯшӣ қарор дорад дар варзобгес, пушти шарора, заправкаи сороил, 200 метр роҳ то даруни ана ҳамин дача дӯстон. 7-10 2 сотиқ замин ҳамаш дӯстон қатъи он тарафам. 4 то кат, як шаршараи калон дӯстон, бассейн, дарахтоам хеле ҳам зиёданд ва нархи ин дача дӯстон $165,000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. муомила дорад дӯстон. алиш вариант ҳаст ягон квартира аз тарафҳои шаҳр бошад дӯстон, болои сум. хоб номерҳо барои тамос 933 09 31 31. дар ана ҳамин номерҳо муроҷиат кунед дӯстон. ватсапам ҳаст, маълумоти пурраро соҳибмулк медиҳад. хоб дӯстон, 60% нафароне ки дар канали мо тамошо мекунанд обуна нашуданд, ҳатман хоҳиш менамоем ки дар канал обуна шавен, лайк монен, дар комментария баҳогузорӣ кунен ва дачаҳои дигар, хонаҳои дигарро интизор бошед фурӯшӣ. хоб, раҳмати калон барои диққататон.